شوق. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Аз Абу Ҳурайра, Худованд аз ӯ розӣ бод, ривоят аст, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи вассалам фармуданд: ҳар гоҳ аввали шаби Рамазон фаро расад, шайтонҳову ҷинҳои саркаш баста ва дарҳои дӯзах пӯшида мешаванд ва ягон дари он боз намешавад. Дарҳои биҳишт боз мешаванд ва ягон дари он баста намешавад. Нидокунандае нидо мекунад: эй ҷӯяндаи хайр, шитоб кун, ва эй талабкунандаи шар, боз ист. Худованд аз оташи дӯзах озодкардагоне дорад. Ривояти Ҳоким. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. Уламо мегӯянд, ин ҳадис ишора ба он мекунад, ки дар шаби аввали Рамазон ба сабаби анҷом додани тоату ибодати бандагон дасту пои шайтонҳо баста мешавад ва васвасаҳояшон заиф мегардад. Чун амали хайр дар ин моҳ аз ҷониби бандагони муъмин зиёд мешавад, ин сабаби нузули раҳмати Худованд мегардаду дарҳои биҳишт боз ва дарҳои дӯзах баста мешаванд. Фариштае фарёд мекунад: эй талабкунандаи хайр, моҳи Рамазон барои анҷоми амали нек вақти муносибест, зеро шайтонҳо баста шудаанд, пас амал намо. Ва эй талабкунандаи шар, боз ист, зеро моҳи Рамазон замони муносибе барои қабули тавба аст. Худованд дар ин моҳ бандагони зиёдеро аз оташи дӯзах озод карда ва гуноҳонашонро мағфират мекунад. رمضان أهلا بك رمضان نرقى بك رمضان. Бародар ва хоҳари имониям, аз мазмуни ин ҳадис ба мо маълум гашт, ки Худованд дар ин моҳ шайтонҳоро занҷирбанд мекунад, то онҳо ба ибодати мо халале нарасонанд, ва ягона чизе, ки мо бояд бар зидди ӯ мубориза барем, ин нафси худи мо мебошад. Пас хуш ба ҳоли он шахсоне, ки пайравӣ аз нафси худ намекунанд, нафси худро тобеи ақли худ мегардонанд. Иншааллоҳ, онҳо наҷотёфтагонанд. Ва дар охири ин ҳадис мо шунидем, ки нидокунандае аз фариштагон нидо карда мегӯяд: эй ҷӯяндаи хайр, шитоб кун, яъне дар ин моҳ амалҳои солеҳатро бисёртар намо, ва эй ҷӯяндаи шар, боз ист, яъне эй гунаҳкор, аз гуноҳат боз ист ва тавба кун, ба даргоҳи Худованд бозгард, ки Рамазон моҳи тавба аст, моҳи мағфирати гуноҳҳост. Шунавандаи азиз, ин нидои фаришта ба ҳар яки мост. Агар ҷӯяндаи хайр бошӣ, дар ин моҳ амалҳои хайратро бисёртар анҷом намо, ва агар ҷӯяндаи шар бошӣ, аз гуноҳон боз ист, тавба кун, ба даргоҳи Худованд бозгард, намозу рӯзаву ва дигар амрҳои Парвардигорро ба ҷой ор, то ин сабаби мағфирати гуноҳони ту шавад ва Худованд туро бубахшад ва дар Ҷаннатулфирдавс барои ту ҷое омода кунад. Чун худи ту медонӣ, ки ин дунё дунёи фонист, рӯзе не рӯзе ту аз ин дунё мегузарӣ ва оқибатат чӣ мешавад? Ба ҷаннат меравӣ ё ки ба дӯзах? Пас агар ту алъон тавба карда ба даргоҳи Худованд бозгардӣ, иншоаллоҳ, Худованд гуноҳони туро мағфират мекунад. Вассалом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд.